дуруд ба шумо дӯстони азизу арҷманд. Дар назди мо тахта аст ва имрӯз атрофи чизе суҳбат кардем. устод гуфт ки диловар, ту барои ман ана бигирем $1000 додӣ. ту барои ман $1000 додӣ, ман барои ту раҳмат бигӯям ё ту барои ман раҳмат мегӯӣ? Ман гуфтам устод, ман ки барои шумо пул додам, шумо бояд раҳмат бигӯед, агар ки ҳамин тавр фикр кунем. аммо гуфт ки ҳамин пуле ки ту барои ман додӣ, $1000 додӣ ки як коратро буд кун ё чи хайр аст ё умуман дар чизе ки истифода мебарӣ барои як кори фоидаовар. ҳамин пули кист? гуфтам пули худам. гуфт хато мекунӣ. ин пули Парвардигор аст. ҳар чӣ ки дар зиндагӣ дорем аз они ӯст, аз они Парвардигор аст. пас аз ҳар яки мо ду савол аст. аз куҷо пайдо кардем ва ба куҷо сарфаш мекунем. ду саволи бисёр вазнин аст ки даст ҳар як соҳибкор, бизнесмен ё умуман пулдорҳо пурсида мешавад ки аз куҷо пайдош кардӣ ва ба куҷо сарфаш кардӣ. пас гуфт ту додӣ ба хотире ки ман корамро буд кунам, аммо аз ин ҷо суратҳисоб куҷо рафт? боло рафт. Парвардигор мегӯд беҳтарин тиҷорат бо ман аст. 1:10. ин аз ҳама пасташро ҳатто ҳисоб кардам. $1000 додем, дар он дунё барои мо $10,000 навишта шуд. $10,000 мегирем, $10,000. аммо ин аз ҳама пасташ гуфтем то 700 мебарояд. аз он ҳам ҳатто болотар аст. аз нияти шумо вобаста аст. яъне чӣ кор кардаем? Як порчаи шеърӣ аст, мегӯяд: эй дил, чӣ кунам, худо чунин мехоҳад. неъмат ҳама бар душмани дин мехоҳад. мегӯяд: эй дил, чӣ кор кунам? мегӯяд: охи ин мардуми вая бин, мегӯяд ин қадар давлат дорану чиз. фиръавна бин, мегӯяд фиръавни лаин нишаста бар тахти зарин, худашро худо мегирифт. дар тахти зарин тиллоӣ нишастааст. мусо зи худо нони ҷавин мехоҳад. устод мегуфт вай инсонҳо ҳар чӣ ки мекунанд натиҷаашро дар ин дунё мебиранд, дар ин дунё худо медиҳад чо. аммо ҳар кори мо барои чи аст? ба хотири савоб мекунем, ба хотири чизе бигирем. яъне мегуфт инсонҳое ки дар ин дунё бой ҳастанд, ин бойгарӣ нест. вай дунё ҳисоб аст ки бой аст, ки сарватманд аст ва ки чӣ қадар тиҷорат кардааст. аку ин маънои онро надорад ки боз нафарое ки бой нестанд, фақир ҳастанд, баъд мегӯянд ки баъз моз чӣ? пас ба шумо Парвардигор ваъда кардааст ки аввал бештар, ҳатто аввал фаромӯш кардам, бештар ва аввал фақирон онҷо ворид мешаванд. барои кори хуб кардан мо бояд инро бидонем. чизи дигар, устод гуфт сетивой маркетинг медонед чӣ аст? баъзан нафаро гуфтан бале медонем, баъзан нафаро гуфтан на. ҳамон пирамидае ки ҳаст, мисоли оддӣ як нафар инҷо шоқаҳо мешавад, ин одам меёбад ва ин чӣ қадар одам зиёд ёбад, фоида ин ба мебиёд, боз ин идома ҳамин тариқ меравад. ин сетивой маркетинг мегӯянд, пирамида мегӯянд ё ки ҳар тавре ки ҳаст. акнун гуфт ин аз дин аст. мо ҳайрон шудем, чун медонем ки сетивой ва дигар чизҳоро уламоҳо манъ карданд. гуфт ба хотири бовар кунед, ман шуморо далел мебирам. гуфт ана инҷо паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам, инҷо паёмбар вақте ки нидо меояд аз ҷониби Парвардигор, баъд дигар тақсим мешавад. ҳамин тариқ ин рафти инҳо домуллоҳо, уламоҳо, устодҳо дигар тақсим мешаванд, шогирдҳошон, аммо фоида боло меравад. ин танҳо мисол буд. агар мабоду хатогие бошад, бахшиш, чун он чизе ки дар баъдан чизҳо омӯхтем, кӯшиш мекунем начаконда, нарезонда барои шумо бифаҳмонем.
ҳамин тариқ чунин аст. вақте ки шумо барои ҷомеа рафту як мактаб кардед, ин қадар инҳо илм гирифтаанд, шояд аз ин дохили инҳо чӣ қадар кадрҳои бузург, ягон профессор, ягон олиме ки ӯ дигар садҳо шогирди дигар тайёр мекунад, дигар ҳамин тариқ чӣ кор мешавад? Шумо ба баромадан мегирад. яъне шумо мактаб кардед, барои илм сарфа кардед ва аз ин натиҷааш шогирдҳо бузург меш чӣ қадар, яъне пас аз шумо ин дигар чакида меистад. Инчунин фарзанд муҳим ки дар зиндагӣ бештар барои тарбияи фарзанд мо бепарво ҳастем. падарони бузургвор, агар шумо оиларо мукаммал тарбия кардед, пас аз сари шумо бисёр рафт аз ҳамин дохили аз фарзандотон то набираҳотон 5 каса ё 2 нафара агар ки шумо ин қадар қавӣ хуб кардед, бо илм кардед, онҳо шояд дигар чӣ қадар шогирдҳои дигар тарбия кунанд, ҳамин тариқ меравад, ҳамин маркетинг меравад, дигар чӣ қадар зиёд мешавад. ва ин тамом нашаванда аст. инро ҷория мегӯянд. садақа ва ҳар тараф. ин ҷория ку маънои ин надорад фақат пул тиян ё чизи дигар, ё тиҷорат ҳамчунин аст. ҳамин гуна чандин далелҳои дигар овардан мумкин аст барои фоидаи ҷомеа, барои хизмат кардан. агар ки баргардем, устод баъд гуфт ки ту $1000 барои ман додӣ, акнун барои ман бигӯ, ту барои ман раҳмат бигӯӣ ё ман барои ту? гуфтам пулро ман додам, ман акнун бояд раҳмат бигӯям. ба чӣ хотир? ба он хотирашро мо барои шумо фаҳмодем ки дар асл ҳар коре мекунем ва ҳар чӣ ки мекунем, ин барои мо суръатҳисоб аст. шумо тасаввур накунед ки ҳамин тариқ рафт ё ин он. ин барои мо суръатҳисоб мешавад ва дар асл бой будан, ғанӣ будани моро дар он дунё нишон медиҳад. дӯстон, се чиз аст ки мардро сарсон мекунад. якум зан. агар зан солиҳа набошад, аз паси ӯ чӣ қадар вай мешавад? фарзанд ҳамин чунин. аз паси фарзанд бубинед ки баъдан ҳолатҳо мешавад ки то нисфи шаба кор мекунанд, баъдан нафарҳо ё ки қаловур ҳастанд ё чизи дигар, ба хотири чӣ як камо беш маблағ биёбем ва зиндагиро пеш барем ба хотири фарзанд. севум мол. ҳамин бемор шудани мо огоҳӣ аст. бемор мешавем, мегӯяд ба қадри неъмат рас. ва пас аз ӯ муфлис мешавем. ину оно ҳама тарафа ки парвардигор моро месанҷад, вақте ки дар сармон назад, ислоҳ ки нашудем, пас он гуна мол мо медиҳад ки дигар бадтарин ҷазо ҳисоб мешавад ки парвардигор он қадар молат медиҳад ки рӯзат ба ҳисобу китоб мегузарад ки дигар тамоми чизро фаромӯш мекунӣ. на оила, на парвардигор, на чизи дигар. дигар фақат умрат ба мол, ба пул, тиҷорат, давутос. аз ин сабаб дар ин бобат бо эҳтиёт бошед. бори дигар дар охир мегӯем, чӣ гуна ба даст овардед ва чӣ гуна сарфаш мекунед? ин ду савол аст ки шумо бояд ҳатман ҷавобашро пайдо кунед. ва мақсад ҳамчунин буд ки дар зиндагӣ дасти якдигарро бигирем. дар зиндагӣ кӯшиш кунем ки ба илм, ҳамин замоне ҳаст ки мо хусусан мардуми тоҷик бояд аксар маблағро дар илм сарфа кунем ки мо хело ва хело қафо мондаем. дар бобати аз худ кардани илм мо бисёр лаёқати хуб дорем, шогирдои хуб дорем, аммо дар ҳамин чиз пул намегузорем. тамоми ҷо пул сарфа мекунем, аммо барои илм гирифтани фарзандомон мо эконом мекунем ё чизи дигар. паҳлӯи якдигар бошед. намедонам ростӣ чӣ гуна фаҳмондамтон. агар ки рафту хатогӣ бошад аз ҷониби умум манзарат, мақсад як буд, ҳадаф як буд ки рӯ ба илм биёрем ва паҳлӯи якдигар бошем, чун бенатиҷа нест. ҳамин чизи пирамида ҳам мисол овардем. инро буд садҳо далели дигар оварда мешавад ки корҳои хуб аст, бенатиҷа нест. ҳар чӣ кунӣ бо худ кунӣ, хо нек кунӣ, хо бад кунӣ. худо нигаҳбони шумо.